ширкати дорувории шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, хабарҳои нав баҳри шумо пешниҳод мекунем. Касое ки савол додаген, интизор бошед, дар видеои оянда саволотона ҷавоб мегардонем ва касе ки боз савол дошта бошад дар комментария бинависонед. Ахбороти мо оиди нархи парвозҳо аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия арзон шуд. Поён рафтани қурби асъор боиси коҳиши қимати парвозҳо аз Русия ба хориҷ шуд. Коршиносон кишварҳоеро ном бурданд ки нархи чипта дар як ҳафтаи охир арзонтар шудааст. Дар Федератсияи Россия дар давоми як ҳафта нархи чиптаи ҳавопаймо ба кишварҳои хориҷ ба таври қобили мулоҳиза поин рафтааст. Дар ин бора омори ироакардаи Интурист шаҳодат медиҳад. Коршиносон қайд карданд ки чунин тамоюл дар Русия поин рафтани қурби доллар ва евроро дар бар мегирад ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия низ нархи билет арзон шудааст. Арзиши миёнаи билети рафту баргашт ба хориҷ аз Русия аз 28 март дар муқоиса бо нархи як ҳафтаи пеш 20% коҳиш ёфтааст. Нархи чиптаи ҳавопаймо ба Франсия бештар 64%. Барои парвоз ба ин кишвар ба ҳисоби миёна тақрибан 52 000 рубл сарф мешавад ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон бошад нархи чипта 10 000 рублро дар бар мегирад. Вазорати тандурустӣ аз қабул кардани беш аз 500 000 воя ваксина хабар дод. Шаби 7 апрели соли ҷорӣ ба Тоҷикистон боз бастаи дигари ваксина алайҳи беморӣ ворид гардидааст. Бархабари дафтари матбуоти Вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон 501-600 воя ваксина тоза вориди кишвар карда шудааст. Тибқи маълумоти Вазорати тандурустӣ то охири моҳи март 5 162 424 нафар, яъне ки 92% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ваксинагузаронӣ карданд. Дигар хабари мо дар боздоштгоҳи муваққатии Тула 6 муҳоҷири тоҷик қарор доранд. Дар боздоштгоҳи шаҳри Кимовский вилояти Тула 6 шаҳрванди Тоҷикистон ба сар мебаранд. Хабар медиҳад намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия. Ба иттилооти манбаъ, ба аёдати шаҳрвандони боздоштшуда намояндагони ин ниҳод рафта бо шароити нигаҳдории онҳо шинос гардиданд. Гуфта мешавад, кормандони намояндагӣ бо роҳбари боздоштгоҳи мазкур Сергей Владимирович суҳбат намуданд ва масъалаи ҳарчи зудтар омода шудани ҳуҷҷатҳои онҳо ва ҳамзамон ирсол карданашон ба ватан баррасӣ карда шуд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин мо видеои хидмона ҷамъ бас мекунем. Дар канали ман ҳатман обуна бошед то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.